салом алейкум азизин саломат ва хонобод сарбаланд бошед. вақте ки дар чиз даромадем, кайм карамала кай бупраги даромадем, дар онҷа одаморо тафтиш мекунанд, аз назари духтар мегзаронанд. баъд медаронашон. Дар гурӯҳи мо як мусафед касал шуда будаем. саломатшо кунада. Она бурдем дар ҳамон наздикии ҳамон чиз сарҳад даромада баробар дар больницаи чӣ мегӯянд хеле кабинет вай кардан. Хуб кардан и кабинета монаша. баъд ҳамон врачо пурсиданд ки тарҷумон дорем? Гуфтанд ки ҳо тарҷумон мо дорем. Гуфт бигин бия бародари тарҷумонтона ки ба ӯ шофёр гашт гуфт мо бародар не мо хоҳари тарҷумон дорем. боз зур гӯ аҳсан гӯ беҳтар. ӯ врач медонӣ ки буд? Судонӣ. врач ки қабул карда ҳоҷии мусафед аз гурӯҳи мо судонӣ. Ва ман гап задам, гуфт шумо арабӣ дар киҷо мухтарем? Гуфтам дар Судан. Баракалла гӯ машалла гӯ дар Судан хондагием гӯ. Гуфтам ҳо дар Судан. Гуфт чанд сол? Гуфтам 5 сол дар Судан ман зиндагӣ карда. Гуфтам барояш ки зиндагӣ кардагиам. аҳсанти гуфт офарин гуфтак. Баъди шофёр гуфт ки мешиносед? Гуфт шинос баромадем чӣ? Ман гуфтам тарафи шофёр ки ман дар кишвари ҳамино хондагием. Гуфтам ин суданӣ? Гуфтам ҳамватани ман ҳамшаҳрӣ. Гуфт дӯи май. Гуфтам идаиҷа. Гӯ барои ка ширин ширин қад шумо гап зазесай. гуфт бо судониё одам ка дигар зан ко мард занаш бо ханда гап мезанад бо табассум. Бо табассум гап зад бо фикр кардам ки шумо дар киҷои ҳамдигар зиндагӣ шиносед. Гуфтам не шинос нестем. Немҷода гуфтам мо ҳамдигаримон қад чӣ кардем. ҳамватанимон нишон дестем. Яъне ки ӯ судониест, ман дар Судан хондагиам. ватани дигим Судан. баъд ӯ мусафир дига хурсанд шуд ки гуфт ина мо тарҷумони занак дорем исӯрсӣ. кори мо гуфт ҳалла. гуфти кудо биё. Мусафидам хеле гуфт бо. фаҳмиден? Судонӣ хурсанд шуд ки шумо дар Судан хондагием. гуфт бо ина обу ҳавои моро шумо гуфт дидин, санҷидин, зиндагӣ карден, бо халқи миллати мо шинос шуден. пурсид дар Судан чӣ хел шумода маъқул шуд? Гуфтам ҳо беҳтарин. гуфтам мисли ватанам. гуфтам дар онҷо худамро ҳис кардам. ҳеҷ худамро гуфтам дар Судан ғамгин ҳис накардам. лаззати гуфтам дар Судан гуфтам ба даст оварам дар ҳеҷ куҷо шояд ин лаззата ман наёрам ки халқи Судан медонин ҳаққонӣ мусалмон ҳастанд. ана дар Судан ку зану мард баробар таълим мегиранд. ҳатто депутатҳои зан доранд. дар мусалмонҳои зан дар Судан депутат доранд. чӣ мегӯянд миргоро доранд зан дар Судан. зани мусалмон. аз шумо мегӣ зан чӣ хондану чӣ? Депутатҳо доранд, миргоро доранд. чӣ мегӯянд хеле қозӣ доранд. муфтӣ не қозӣ доранд. чӣ мегӯянд ҳукма мебаровардагӣ не ҳал мекунад ку юрист, адвокати хеле чизо доранд мусалмонон. занҳои мусалмонон шудан басаводанд. қачан ки бо дамошиношон бисёр занакоро мебинед дар Судан. За рулём. бале. Миннат дорам аз шумо.